ассалому алайкум ба хурду калон. савду теҷи омад ба майдон. хонаҳои арзона гӯш кунедтон. имрӯз 3 августи соли 2024 1,000 рубли урусӣ баробар ба 123 сомонӣ. дар имрӯза видео гӯш кунед ки мисол ман ай киҷо хона гап мезанам, мисол ай кадом шаҳр гап мезанам. якадай ноҳияи кушониён 3-4 сотиқ замин дар кор будай. хонаҳои заминӣ ҳастанд дар ноҳияи фархор, ноҳияи хуросон, шаҳри душанбе. квартира арзон ҳастанд дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, ноҳияи файзобод, шаҳри ҳисор ва як квартираи арзони дига ҳастанд дар шаҳри норак ва дигар ҷоҳо. ҳазиқи видео ҳамие ки як хонаи заминии 50,000 сомониш мега. бардори гарибон шумо метавонед ки як хонаи заминиро 406,000 рубл да бихарен. 406,000 рубл. барои ҳамун подписатсия кунен, як дона лайки бепла агар настроениятон соз боша баҷиқен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бод дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷоҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ будай. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. эҳе бачаё чаки элона сар мекунем, бо диққат иса гӯш кунен. кор да бошен я 10 минут перекур кунен айшоти савду теҷе. бардори азиз, квартира десен қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, пешина Калхозобод, домои мелкомбинат гуфтагиед суни азиз. касе ки мисол ай Калхозободен гӯш кунен. яъне ки ноҳияи ҷалолиддини балхӣ номи навшай, номи пешинаш Калхозобод, домои мелкомбинат. бардори азиз, доми 5 этаҷаи сехонага квартира дар 5 этаҷ қарор доштаи. сехонага дар 5 этаҷ қарор дора. анадсуни азиз, хонаҳоро нав ремонт кардагиянд, яъне ки хона мисол нав ремонт кардагӣ бида, состояниш 100%, фақат пула метен медроен зиндагӣ мекуне. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷат дора. бардори азиз, нархи квартира 319,000 сомонӣ мега. 319,000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қамеша дар рӯи экран нависагиям, ҳарди рақамош бардори азиз кор мекуна. дар номарои поёнгиш ватсапам дора. агар дӯстони азиз шумо харидор бошен, дар ҳамин рақамҳое ки дидесен дар рӯи экран занг бизанен, бигӯен ки номероро ай канали савдо теҷа гирифтам, ба шумо арзон мекуна. занг бизанен, ҳамин якара квартираша бихарен. сехонага 5 этаҷ 319,000 сомон. бовар ки нархи беҳтарин айда. эҳе мардами душанбе, эҳе мардами ноҳияи рӯдакӣ, савду теҷера гӯш кунен, хонаи арзона гӯш кунен. бардори азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, поёни бозори Корвон, назди мошинбозор, кӯчаи Алабайтал. гӯш кардесем бардори азиз, шаҳри душанбе, поёни бозори Корвон, назди мошинбозор, кӯчаи Алабайтал. яке яшад ба ӯ субут барои ҳамон павтор кардам. бардори азизам, 1,5 сотиқ заминай 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ремонташ абои задагӣ тайёрай. намерай Корвон абои хишкунӣ, абоиш задагӣ тайёр. ремонти хона замонавӣ ба дараҷаи олишай. фақат бардори азиз, салафани танген қати пула миёри метӣ, ё салафани ҳамин шакархирияку ҳамин сумои 500 сма боша, миёри ҳамин бародар да мети, бардори азиз, медрои зиндагӣ мекунӣ. ов свет ҳуҷҷат ҳамаш қоидави ошхона баня дора. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ. дӯстони азиз, нархи хонара ай сабабе ки залул мондагия, нархша 250,000 сомонӣ мега. 250,000 сомонӣ. خیلی نرخ نوارا فقط در همین کانال ساودو تجه میبینین. نمره تلفن یکا هستای زنگ بزنین بگین که نمره رای کانال ساودو تجه گرفتم به شما ارزان میکنه.
срочный пулш дар кораи. бардури азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардури азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. салом алейкум барои гарибачаи тоҷик. инам бародар мошин дорад, такси мезанад граница Қазоқистон Челябинск. Ана се мошин доранд, муроҷиат кинен, кадомит эмигратсион кард буд шидаги, регистратсиятон буд шидаги, ҳамда муроҷиат кинен, мебарам мебиёрам. Дар раҳ 3 рӯз вақтон меравад. ана гузаштан границада 5 соат вақтон меравад. рафта омадани ҳамаш. инам бародар муроҷиат кинен, мебаратуна, мебиёратуна. соҳ саломат. Дар раҳ ягон кас ғам наметиҳад. раҳда ягон кас нест ки шуморо манъ кунад. ҳеҷ кас ҳеҷ намегӯям. мерен мебинед тамом. бардури азиз, хулоса дар видео лайка биҷиқен. касе ки лайка намеҷиқа савдутеҷе дар ховуш бидурӯя. бардури азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор тарафи Навобод. ноҳияи Фархор тарафи Навобод деҳоти Гулшан. бардури азиз, як бор дига такрор мекунам. хона дар ноҳияи Фархор тарафи Навобод деҳоти Гулшан. 8 сотиқ заминаи ду дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонти хонаҳо замонавия евроремонт кардагиай, бо 3 дар хонаи дига ба веранташ фундаментош рехтагӣ, овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона, каҳдонхона, ҳелчаи мирғ, оғил дора. мактаб, магазин, масҷид, балниса наздик бидаед дӯстони азиз. нархи анами хонаи фурӯширо дӯстони азиз арзон гуфтеса. ай сабабе ки срочни пулш дар корай, нарша бардури азизам 125,000 сомонӣ мега. 125,000 сомонӣ. фақат соҳиби хона гуфтагия ки харидорои аниқ занг бизана. дӯстони азиз, касе ки ноҳияи Фархор бошен, як бор дига такрор мекунам. хона дар ноҳияи Фархор тарафи Навобод деҳоти Гулшан. номерои телефони ака ҳастай, номерои расияша дар рақамҳо WhatsApp ҳам дора. занг бизанед, бо арзон мекуна. ба пули рӯсӣ чанд қамеша дар рӯи экран нависагиам. ба суми сомонӣ 125,000 сомониш мега. 125,000 сомонӣ. ҳамаш майли шеринараму лайка ҷиқид ё не? Чандум лайка ҷиқиди? Комментарда кӯб навис, ма бинам чандум лайка ҷиқиди. Ва аз куҷое ки хона замин квартиратон дар корай, комментарда бинависен. Бардури азиз, чӣ хеле ки аввали видеода гуфтам, як акада мисол аз ноҳияи Кушониён замин дар корай, ҳозир амра гап мезанам дӯстони азиз. Як акада ноҳияи Кушониён, айми сентри Кушониён ам боша мешава. Ё ай сентраш, ё ай Меҳнатобод 3-4 сотиқ замин дар корш будай. бардури азиз, касе ки мисол ҳами ҷои гуфтагим 3-4 сотиқ замин дошта бошен, ҳами акада мисол номерои телефонаш прамоям занг бизанен, кор мекуна. дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. айми ноҳияи Кушониён ё ай Меҳнатобод 3-4 сотиқ замин мехара. сумаш тайёрай. касе дошта бошен зангш бизанен. ولی در این ویدیو کواردیراک‌های ارزان هم هست شیرینر برای همون به حضور یانباش که تا آخر ویدیو را دراز بکش. بردوی عزیز، خانه دیسین قرار دارد در ناحیه خراسان 5 سوتیق زمینه 5 در خانه را فوندامنتاش ریختگی میگه. 30 متر فوندامنت ریختگی 5 در خانه. سویت حجت دارد سونی عزیز. گردش زبار قطعی محکم کردگی. نرخش 50,000 سامانی میگه. اینا بردوی عزیز بو میگن که سودا تجارت خانه‌های قیمت میمونی. اینا مرحمت بردوی عزیز 50,000 سامان مقصد انا خانه فوندامنت ریختگی در ناحیه خراسان. زنگ بزنین قطعا که مصلحت کنین. بسیاری بردرو ما را ای روسیه، ای سوچی، مثال ای دیگه دولت‌ها تماشا میکنن. گفته بودن که ای شهر ایسار یگون کوارتیر ارزان بمون سودا تجارت. از چیو تأخیر میشکنم گفتنده.
бардуи азиз квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ҳисор 8 микрорайони ҳисордабуда як хонага дар 5 этаж қарор дорад 22 метри квадратӣ доми навастройка квартира без ремонт коробка соҳиби квартира маълумот додааст ки срочнафурӯшӣ доми 5 этажа мебошад хона дар 5 этаж қарор дорад яъне ки як хонага дар 5 этаж қарор доштай 8 микрорайони шаҳри ҳисор дӯстони азиз нархш 80 000 сомонӣ мега ина без ремонт коробка айне ки ремонтш мақсад ремонт надоштай 80 000 сомонӣ нархш бидай ана ки харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша занг бизанем ана ки бардуи азиз подписчикои норакӣ дорум ку бошен комментарда бинависем бардуи азиз квартира дар шаҳри норак кӯчаи братский духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 45 метри квадратӣ нови ремонт гуфтагӣ яъне ки ремонти нав кардагӣ соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест фақат нависагие ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад яъне ки ҳамаш қоидавӣ мақсад соз бидаи дӯстони азиз нархи квартира 160 000 сомонӣ 160 000 сомонӣ киам пул ҷамъ кардагиай ку комментарда бинависен ки чанд пул ҷамъ кардагиай ола хелш мега 30 000 я хелш мега 100 000 я хелш мега 150 000 барои бадруи азиз подписатсия кунед канали мода мо мисол ҳар хела нархҳо мепартоем ана хонаҳои 50 000 ҳастай 100 000 ҳастай 150 000 ҳастай барои подписатсия кунед видеои наимаш мода мерава як квартираи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед бардуи азиз квартира десен қарор дорад дар ноҳияи файзобод кӯчаи сомонӣ духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 102 квадратни метр гуфтаги 102 метри квадратӣ ана соҳиби хона маълумот додагия ки соҳиби квартира маълумот додагия ки срочнафурӯшӣ духонагаҳай сехонагаш кардагем бо ремонти замонавӣ бо тамоми чизачораш мебели замонавӣ ҳам дорад суни азиз мақсад мебели фасон ҳам доштай ба тамоми чизачораш гуфтаги суни азиз нархш 180 000 сомонӣ духонагаи сехонагаш кардагиан дар ноҳияи файзобод бардуи азиз хеле ки гуфтем нархш 180 000 сомонӣ номерои телефонаш ҳастай касе харидори аниқ бошен числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша занг бизанем бардуи азиз ханам хеле ма бисёр вақт мегӯм ки числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша занг бизанен барои чӣ гапа мегӯм барое ки мисол бардуи азиз бисёро шумо тамошо мекунен мисол тамошо кардесен мегӯм подписатсия кунен мисол ҳуштон ба оно кинои индиски мешавад подписатсия намекунен баъду хонае ки мисол шумо мебинен як мо 2 мо 3 мо гузаштагие занг мезанен ки уже фурӯхтагиай барои ҳамун шербачаҳо акҳо додаро апҳо хоҳаро ма ҳар як видеомда мегӯм агар форатон ки ҳамин видеои бачаи ачкидор видеои сауду теҷе шумода бирава ҳамин поёнда кнопкаи подписатсия яку зангулача ҳамура ҷиқиден зангулача мебурад ҳамура дар бологиш монен все дамонен ке ки ман видеои нав кардам мисол ке ки ман видеои нава дар ҳамин ютуб партофтам сразу шумода уведомление мерава яъне ки сообщение мисол ранги типа сообщение мерава шумо агар интернетон гирон боша якми шида медроен видеои нави мара тамошо мекунен барои ҳамун куя дастгирӣ кунен ку ман я бинам ки подписатсия мекуна я шеринар я мисол ҳаракат кунен подписатсияра ҷиқиден зангулачара бологӣ дамонен хайрам хеле дигар гапам надорум то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен касе ки хона надорад худованд соҳиби хонаш куна ва дӯстони азиз бисёри бад гап намезане видеоя додарак явонен шароитотон боша ягон сомонӣ ягон рубли ёрдамаш кунен хаяк дӯстони азиз додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шуданаш да соз будае аз 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шудае баъди сирх шудан сиёҳ шудае дигар илоҷиш наштия диданд ки мисол почааш сиёҳ шудае почааш аз зону камтар болотар биридиянд ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардро 1 ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд гуфтагия барои дорувош мисол бо барои ҳамин додарак я чӣ мешава номерои ина мисол падаршам мондагим номерои картаи душанбе ситишам мондагим бардро агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед
ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.